ассалому алайкум дӯстони азиз, апа ва хоҳаракҳои ширини ма, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама кас ахш омаден ба канали мо. умедворам ки ҳамаи шумо сиҳат саломат ҳастен. имрӯза видеомона боша сар мекунем ай тарзи тайёр кардани пирог бо сметана ва пирог мекунем бо шир. ҳамаира шумо дар нишон метиҳам. зиёд хоҳиш карда буден апа ва хоҳарҷонам ки апаҷон як пирог кунем гуфта чанд боро дар комментария ҳами хостаҳо мешидак. барои шумо якта недута рецепти пирог монду. кадомеш ки шумо да маҳқул шуд метавонен ки ай ҳамон рецепт истифода барен ва як субҳонаи беҳтарини дигарам дида метавонен. дар имрӯза видеои мода пироги мода дар кор мешавад. якум пироге ки мо тайёр мекунем: тухм 4 дона, шакар 250 грамм, сметана 200 грамм, разрыхлитель 1 дона 18 грамма, ванилин 1 дона, ор 250 грамм. ҳамқадар маҳсулота бо ёрии винчик якҷоя мекунем. аввал тухму шакара камтар лад мезанем, баъди боша меандозем сметанара, баъд рӯғана бо ҳамроҳ мекунем, баъди боша орда ҳамроҳ мекунем, разрыхлитель ва ванилинам якҷоя мекунем. ҳамхе хушрувак якҷоя мекунем ки ягон хел камочка намонад. баъд духовкада ба муддати 30 дақиқа буд, 25 дақиқа буд ма пухтам. ҳар духовка ҳар хелаи духтаро бисёртар саволо мешавад: апаҷон да чанд градус, да чанд минут пухтаено ҳамхали. ма гуфтанаш проблема нест, ма мегум, лекин ҳар духовка ҳар хелай. мақсад ина ма да хонаи ма духовкаи да хонаи ҳамсоямонам ҳаста. вақте ки қади ҳамсоя ягон чи тайёр мекунем да духовкаи ваё дига хел мепаза. мақсад ки минуташ фарқ мекуна, градусшам фарқ мекуна. чӣ хеле ки ма да духовкаи худам мақсад пирога да 180 градус 200 градус да мепазам муддати 20 дақиқа 25 дақиқа. дайни ҳамсоя агар пазем агар и хел намешава, фарқ мекуна. барои ҳамин ҳар духовка ҳар хелай. даҷа бошайнем хел бисквит мона пухтем, нигаҳ кунем сочни мебиёяд духтаро. ҳозир дар рафти видео шумо мебиненда ҳозир ман ба шир тайёр кардагиам ҳамин рецепта. вай камтарак сухой мебиёяд, бисёр не. ваям мулоима ки ба мазза ки хушрӯ мебиёяд, лекин фарқият ҳаст байни якдигаришда. ами жирноки сметана ки зиёдтара, барои ҳамин чени шир кати мекардагӣ падём наметаю, ба мазза ки хали сочни мебиёяд. ина нигоҳ кунед. и барои чӣ бо пастар тофтестай духтаро ки листи ма калонае 4 дона тухм қатӣ ҳамиқа мешава, ай зиёд намешава дига, барои ки маҳсулот камтарае. ина нигаҳ кунед чӣ хел сочни хушрӯае, хел нигаҳ куненда жирние. маълумае ки равғаноки ҳамо сметана ки зиёдае ами пирог мона маълум шуда меиста худаш. чӣ хеле ки дар рӯи навор шумо нигаҳ доред. ҳозир ман шумода бо шир кати тайёр кардагиша нишон метиҳам. ина духтаро нигоҳ кунед. даҷа ма аллакай разрыхлитель, ванилин, шакар, тухм ҳамаро якҷоя задам, беҳад саросема будам. лекин ами дар саросемагӣ ман кунам чӣ хеле ки кунам хушрӯ мебиёяд. ина даҷа шир кати кардагиам ҳамон рецепта кардагиам. шир кати ҳам хеле падёмаш калон мешавад, баланди бад мешавад. нигаҳ кунед камакак сухой мебиёяд. мулоима ки хушрӯае, не ки хеле жирни неста, сабукхӯрае. ҳамин ду намудша тайёр кардам. дар комментарияҳо ки бисёр буд оиди ҳамин пирог пазен гуфтагитон, барои ҳамин як бора дута тайёр кардам. ҳам ай сметана кати мекардагива, ҳам шир кати. як комментария дурнуша бинед чӣ хел хушрӯ пухтагия. як комментария буд ки
як вақто ман хеле пирог карда нишон дода будам, намедонам моҳо гузаштаги айбай баъд ширкати тайёр кардам, намедонам трайфл тайёр карда будам, нағз дар ёдам нест, барое ки дар канали ма имрӯз фақат қариб 400 та видео меша ки ман мемонам, барои ҳамаи вай дар ёди ман наместа. чизе тайёр карда будам ки шир андохта будам, аммо бисквити тайёр мекардагимда. баъд як нафар нависта буданд ки нашиди ака и рецептут кати да кадом пирог шир андохтиян. именно барои ҳамун комментария дар ёдам расид, гуфтум бехай тайёр кардаги ширкати амоно агар боша ягон нафаре ки хеле дудила боша ки ширкати оё мешава намешава, гуфта не мешава. ина мондум тона даҷа субҳона тайёр кардесем, субҳонаи тез тайёри бамаза. и духтаро полни тарзи тайёр карданша видео карда будам. ака мушкилӣ ҳам надора. таи ами чида ду қошуқ рӯған меандозем, баъд помидора кругли реза карда дар ҳамо қабати поёнгӣ мечинем, баъд тухма як намедонам 4 та тухм баъд мешканем, якҷоя мекунем винчикати, баъд хеле дар рӯи ҳамо помидоре ки жари чидиста буд дар рӯи ҳамо мерезем. баъд қариби тайёр шуданам хеле чӣ мекунем, сир мекунем, тамом тайёр мешава. фикр мекунам ки осон ака. барои ҳамин и тарзи тайёркуниш хеле ки гуфтум будак дави телефони дигарем будак, вақти даи телефон партофтанда чӣ шуда дараҳ гум шуда тарзи тайёр кардани дараҳ гум шуда. шӯхӣ мекунам духтаро вақти гузаронданда намедонам чӣ хел шуда ки ами як видеоиш ки мақсад амо чиро андохтагиам, помидора да сковородка андохта, тухмора якҷоя кардагиам, ҳамуҷош нагузашта даи телефон. бахай гуфтум бимонам телефонро бо очистка мекунам, ҳама дронша видеоша удалит мекунам. ҳамира яке дидам, гуфтум бимонам шахай духтарако тамошо кунам. инам хеле хай болоша зелен кардам. худам зелена бисёр дӯст медорам, худам дакадам, айни кӯдакода накардам. мақсад ки бачаи калнима мехӯра, зелен мехӯраю, и дигарош қанағз намебина. барои ҳамин янимаш дакадам, янимаш да накардам. хеле хай хостаи фарзандора нигоҳ мекунем, чизе ки хоҳиш кунанд ҳамун чизора тайёр мекунем. апа хоҳаракои ширини ман, ҳазор раҳмати калон барои дастгириҳо, барои лайк, комментария, барои подписатсия, барои хулоса барои ҳамаи дастгириҳои шумо. ман зиёд миннатдорам, беҳад хурсандам ки шуморо дорам. ҳамата ай барои аллоҳ дӯст медорам. худованд ҳамаакта нигаҳбон бошад дар ҳар ҷои дунё ки набошен. миннатдорам ай шумо. мо 18 000 нафар шида будем, ман тор тайёр кардаги будам, лекин аз сабабе ки видеои кӯҳнам бисёри бадай ҳозир дар канал намонда, ҳозир 18 400 мешавем ба наздикӣ. насиб боша мемонам ирӯз пага рецепти торта пурсида буден, албатта мемонам барои шумо тайёр кардагиам духтаро, рецептша ҳатман барои шумо мемонам. иҷода ҳаво ҳам қагарма, ҳар рӯз ҳам хел свежи компот кадистам кӯдакода хныкак мекунам дар холодильник, мегӯм ки оби хнак нахӯрану ами витамин мешава, инам хеле тайёр мекунам. хай дӯстон, то видеои оянда.